ёдат ба хайр аз ман агар ёд мекунӣ, ёди маро кашида ба бар ёд мекунӣ. шомат пур аз ситораву суҳбат сафед бод, аз ман агар ки шому саҳар ёд мекунӣ. имрӯз агар намекунӣ ёд аз мани ғариб, як рӯз бо дудидаи тар ёд мекунӣ. рӯзе ки сӯхт ҷони ту аз оташи фироқ, аз ишқи ман ба сӯзу шарар ёд мекунӣ. рӯзе зиман ки аз ғами ишқи ту сӯхтам, бо изтиробу доғи ҷигар ёд мекунӣ. خوابی خوش دوستان عزیز.